Оча чӣ мара мезанӣ фақат? Фақат зурд ба мерасо. Мара насан оча. Гапгардонӣ мекунӣ? Чӣ ба ман тура файрод мекунам? Ҳама ҷаҳон овози мара мефаҳмад, ту мара гӯш намекунӣ. То кай ма вағаз кунам? Исфандиёр, Исфандиёр. Э, овоз ма ҷаҳон фаҳмиде. Як сатил ове намеом, либос ма чақа кунам, ҷомашӯӣ кардам. Чӣ ба ман тура файрод мекунам? Мегӯм, биё, биё, ту намеёрӣ. Чӣ ба ман тура мегӯм, ки хона биё, намеёӣ? Ту гапи мара писа намекунӣ, а? Ту бо мара калон шудӣ? Калон шудӣ ирӯза, а? Калон шудӣ? Чӣ ба ту мара гӯш намекунӣ? Барои чӣ гӯш намекунӣ? Файрод мекунам, файрод мекунам. Ҳама ҷуръот овози мара мефаҳманд, ту намефаҳмӣ. Карай гӯшод. Кар нестам, мара чӣ мезанӣ? Фақат зурд ба намерасам. Бра, Абдухолиқ абза, фақат мара мезанад. Э, Абдухолиқ чени ту хулиганӣ намекунад, ай ту дамайдай, фаҳмидӣ? Ту фақат мара гӯш намекунӣ. Безорум кадаӣ. Нахостам бачак чавга бизанад, сӯхта катало. Оли отам ку. Нигоҳ чӣ кор мекунам. Ана мин туда наказани то бегаҳра ана миҷода мести, фаҳмиди гапи мара? Агар ай ҳамиҷа меҷуми ку почоотам айдабод мекунам. Ия фаҳмида ки мара ҷомашӯӣ ма давом метиём. Агар меҷуми, Исфандиёр, миём тиёқа да танат ма айдабод мекунам, фаҳмиди? Ана ми то бегара туда ана миҷода наказани, нафас намекаши, рагт наҷума, фаҳмиди? Ана ми аиҷа иса ту гап мара гӯш накун. Ҷот ана миҷа, ҷот ана миҷай тура, ту бачи бесара. Фақат маро мезанам, ҳама ҷом сӯхта кард. Чӣ хеле оча, чӣ гандай. Маро мезанам фақат оча. Е, баш чӣ гапа, тинҷа е? Ҳе ота, уну очам фақат маро мезанад, ҳамиша росту монда маро задеста. Кӣ? Очам. Барои чӣ? Ӯ барои ки дарс нарафту. Мактаб нарафтам. О, мактаб нарафтум. Мактаб нарафтагида ана михе кардан дар кор. Мемири дарсота тайёр кунӣ, мактаб тайёр. Чӣ нарафти мактаб? Нафорид, макади бачаҳо бозӣ рафтум, ади тамошо. Я умр бозӣ мекунӣ, я умр бозӣ мекунӣ. Ана ми ай рӯз даи баъд. Лекин нахо стола тиядам, столи вазмина да ту дод. Ма очата я бинам, қаврша мекардам. Гиҷодай ӯзи? Гиҷодай? Оҷара пеши хона, пеши хона. Столи вазмӣ буд, даст ибои июла ра гирифтай. Июла ра гирифтай. Намедонам. Лекин ту мактабта хон сари вақт. Майлаш, майлаш. Гиҷодай? Гиҷодай оча? На, усу рафта. Занак? Бизанша, бизанша. Ала, ала, очо мезана. Очо мезана. А, дили ма меша. Очо мезана. Қасти мара мегира. Қасти мара мегира. Чӣ мегири? Чӣ мегири? Чӣ мегири? Ранги худат, ранги худат кадай бачара. Ранги худат, ранги худат кадай бачара. Бизор наги, гӯш намекунам, гӯш мекунам. Хуб мекунам, безор шидам. Бара пеши бачата, бара бачата, бара бифаҳмам, бара гумша. Нар бадум ҳама задае. Ман харам ҳар рӯз об мекашам. Ҳа, отоа тинҷа? Тинҷи. Обед кардагӣ? Не, охирум очангу айсар то бегарам ҷайсту обед пабед ҳечи нест айта. Обед накарда бошӣ, гӯш кун мара. Ин стол омада те, стол омада те. Чӣ ба? Ин стол вазминай. Ман айтани ту стола бардошта местум, ту бура обед кун. Е, занак, тура и гапа кӣ гуфт? Э, мардак, охи чӣ хе кӣ гуфт? Ман дили худам придумать намекунам ку. Амаки ма занша, ҷиянша, ҳамсояша Россия зан зада, ки фалончира ҳеварша дар боғо мерем, пиён мебинем. Ту ҳамҷоро дидӣ я на? Э, ҳо, охи, э, мардак, и акай тура кӣ намебина, кӣ намебина? Ҳар рӯзи худо дар дурнои боғо пиён ховай. О, ман изо мекашим, охи, фахр мекунам, ки аки шум сумдора, шум зани сумдору. Ай бай, ай бай, бовар мекунӣ, ӯ рӯз ина дур намерем, ӯ рӯз хонаи холам талбон шид ку, рафтум, духтари холама талбон карданд. Рафтум, айбари боло шитум, фахр карда қумбоқ кардам, ҳамуҷода шитум, ҳамуҷода мо акаи ту маст буд, ки каловида, каловида, каловида омаде. Э, ман изо мекашам, бо ҳамара мемона ку, муҳайё ҳеварут омад, мастай бо. Ҳамуҷода шарманда карда? Шармандагиё ман нол. Оҳ, акае, оҳ, акаи бестоту, бесту матра. Мардакҷо, Исфандиё, ғазабӣ наша. Бо нарави футболш кунӣ, бизаниша. Ӯ одами мастай. Ҳами ба хубӣ, ба хушругӣ буфаҳмонаш, насиҳатш ку, охи. Э, э, бугӯ, э, ака, безор шудем. Охай, ягон роҳша биё, мардак. Ай ба, е, то кая ай боғо мери, тура ҷамъ мекунӣ? Дагиҷое, дагиҷое. Инаму таги арчада, ҳо, инамҷода истодагия. Арчада? Ҳо, мардак, назанаш, насиҳатш ку, о сахт чоқиша мегирем, мебаремш хона. Майлаш, тамҷа истоз. Майли, ман меистам, бура, мардак, ҷон, биги биёруш. Майли, мардак. Э. Афту андоми аки мараби, а ҳами фелшад напартов ки напартов. Эхе ака, эхе, хе, эхе, э ака. Акаҷон, изону мекашӣ. Айба намедонӣ. Я бачаи калон, ма додари шумо, ма шумо чӣ ёд бигирам, акаҷон? Хуб, я оилаи ба обрӯ, ба маданият. Э ҳамсоё механданд, мегӯянд ки акаша бино, додарша би. Ман я одами хондагӣ, худам ака одами хондагӣ. Фарзандо чиро ёд мегиранд? Фарзандо ака база нашида, э базана. Ки? Ки ҷое худу дохи, дар ки ҷое мебинам ин ҳолат фақат ин ғелтидагӣ дар мизабин. Нахо ака, мо ай шумо чӣ ёд гирем? Изону мекашӣ, айба намедонӣ. Я бачаи калон, я бачаи наврас. Ки? Ман охир, ту. Ай ки ки. Изону мекашӣ ака. Худ я бачаи калон охир. Гӯш кун акаҷон. Ҳамита арақхӯрия бас кунӣ ку? Ки? Худат арақхӯрия бас кунӣ ку? Ман тура тамоми шаҳрҳоро мегардонам. Масалан, мисол шаҳри вай, Дубай, Туркия, Германия, Италия, Франсия, бо хулоса тамоми ҳамин дунёра ман тура гир мегардонам, додарҷон, акаҷони ма. Э, додар, гӯш кун. Мара тамоми дунёра гир нагардон. О чиво, акаҷон? Ҳамин 100 грамм арақ те, ма бунушум, ҳамин дунё худаш дар пеши ма гир мегардад. Ташаккури зиёд, дӯстони азиз. Хай, бе ҳамин ҳофиз бояд шурӯъ боша. Охи ҳам бояд ҳофиз ака нагай хеле ки ҳофизе ки э ташаккури зиёд, дӯстони азиз. Не, ҳамин яка бора эй рафтам ба гуфтам набада дилбари ҷонаме, эй набада набада дилбари ҷононаме. Эй тез ра бигард охе бача. Эй ҳамин ай самбақа та оса меомада ине ки эй дилбари ҷононаме. Пага туяй, пага туяй. Я туй гирифтем заказ. Эй туямон. Бо чо кади та бо бенасрин туямон? Ҳамин гапи тира гирифтем, шарманда шидем. И? Э ҳамин дина совете ки ман додам барои ҳам духтар ҳамура мегӣ? О, бо киро мегӯм охи? Э ту худо бугу, ман тура совет додам. Чӣ гап шид охи? Чӣ чӣ гап шид? Ҳамин гапе ки мада гуфтӣ, ман ҳамиро но чаконда, но резонда, рафтам ҳам духтарда гуфтам. Рафтӣ гуфтиш охи? Охай ба чӣ шид? Чӣ чӣ шид охи? Отказ кард. Баъд о ту гуфтӣ ҳамура ки отам Лексус дора, отам як чорхонагаи дига ғайри хонаи хидмон дора, отам пулдори вазвина, отам як завод дора. Гуфтӣ ҳамин гапора? Ҳо, гуфтам. Охай ба чӣ шид охи результат? Э, рафт ба отама гирифт.